درود بیندگان عزیز چون همه روزه در همین وقت و ساعت برنامه سرخط رویداد دو هست پیش نیودی شما امروز 25 انور از جریمه شدن شرکت هوایی روسیه برای انتقال مسافران توجیکی بدون تشخیص پیتر میگویم افسری که در مرز توجیکستان و ازبکستان دوله میگریفت اف شده است با شیدت پایین آمدن قرب روبل روسی در توجیکستان و جستجوی قاتلان موجر توجیک در سنگ پیتربورگ یک موزن قرغز را برای ویران کردن قایده هنگامی زروزمویی با رقیب توجیکش از سبقت محروم کرده субҳи имрӯз дар ҳудуди тоҷикистон замин такон хӯрдааст бино ба маълумоти кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи ӯзбекистон ҷунбиши замин соати 6ч дақиқа бо вақти маҳаллӣ дар шимолу ғарби кишвар сабт шудааст тибқи ин гузориш заминҷунбӣ бо шиддати с9 бал дар умқи тақрибан б0 километр рух додааст маркази он дар 273 километрии ҷанубу шарқи тошкан будааст кумитаи ҳолатҳои фавқулоддаи тоҷикистон феълан дар бораи хисороти ҷониву молие زمین لرزه خبر ندوده است рос потребнадзур ширкати ҳавопаймоии сибири русияро барои интиқоли мусофирон аз тоҷикистон бидуни ташхиси пср ба маблағи 2000 рубл ҷарима кардааст ба навиштаи хабаргузориҳои русӣ хадамоти мазкур дар вилояти нижни новгорад ҳангоми гузаронидани назорати санитариву карантинӣ шаҳрвандони тоҷикистонро бидуни ҳуҷҷати тасдиқкунандаи гузаштан аз ташхиси covid-19 муайян карданд ки тариқи ҳавопаймои сибирски авиалини ба русия омаданд дар ҳоле ки доштани чунин маълумотнома барои ҳамаи мусофирон ҳатмӣ мебошад гуфта мешавад қонуншикани ошкоршуда барои оғоз кардани парвандаи маъмурӣ асос шудааст раҳбарияти ширкати ҳавоӣ бо ин қарор розӣ набуда аз болои он ба додгоҳи ҳакамии вилояти новосибирск шикоят бурд аммо додгоҳи ҳакамӣ ин қарорро бетағйир гузошт дар айни замон ширкати ҳавоии сибир аз тоҷикистон ба шаҳрҳои русия теъдоди зиёди парвозҳои мунтазамро анҷом медиҳад рузи 24 январ баъди муколамаи онлайнӣ бо муттафиқони аврупоӣ президенти амрико ҷо байден гуфт амрико ва кишварҳои муттафиқи аврупоӣ дар масъалаи вокуниш ба таҳдидои русия дар марзи украина мавқеи муттаҳид доранд сарвазири британия борис ҷонсон низ баъди муколама бо раҳбарони амрико италия полша фаронса олмон шӯрои аврупо комиссияи аврупо ва паймони нато ҳамин гуна изҳорот пахш кард паймони нато бо ишора ба таҷаммӯи нирӯҳои русия дар марзи украина гуфтааст ҳузури нирӯҳояшро дар аврупои шарқӣ таҳким мебахшад ба қавли нато дания испания фаронса ва ҳоланд нақша доранд ки ба аврупои шарқӣ нирӯ фиристанд амрико ҳашуни ҳазор афсару сарбозашро дар ҳоли омодабош қарор додааст русия мегӯяд дар пайи ишғоли украина нест москав амрико ва муттафиқонашро ба барангехтани иғво муттаҳам мекунанд зоҳиран ҳамин ташаннуҷи афзо дар марзи русияву украина ба қурби пули рубли русӣ таъсири манфӣ гузоштааст бонки марказии русия хариди асъори хориҷиро дар бозори дохилӣ ба муддати номуайян мутаваққиф кард рӯзи бч январ барои аввалин бор аз соли 2020 ба ин тараф қурби доллар аз 7анӯ рубл гузашт ин раванд дар пасманзари гузоришҳо дар бораи ҳамлаи эҳтимолии русия ба украина ба амал омад бар илова дар ин робита амрико ва иттиҳодияи аврупо русияро бо таҳримҳо аз ҷумла алайҳи се бонки бузург ва ҳамчунин қарзи давлати русия таҳдид мекунанд дар тоҷикистон низ рубли русӣ давоми як рӯз дар баробари асори тоҷикӣ наздик ба чаҳор сомонӣ коҳиш ёфт тибқи нишондоди бонки миллии тоҷикистон ҳоло 1а0ор рубли русӣ 143 сомониву 60 дирам арзиш дорад ин дар ҳолест ки як рӯз қабл дар кишвар 10ор рубл 147 сомониву 30 дирам нарх дошт шумо сархати рӯйдодҳоро тамошо доред вазорати умури дохилии русия аз боздошти ду шаҳрванди хориҷие хабар дод ки ба фурӯши ҳуҷҷатҳои тақаллубӣ барои муҳоҷирон гумонбар мешаванд гардиши пули тиҷорати ғайриқонунии онҳо то 6 мллион рубл ҳисоб шудааст ирина волк намояндаи вазорат мегӯяд гумонбарон асосан ба муҳоҷирони ғайриқонунӣ патент санади қайди муваққатӣ ва дигар ҳуҷҷатҳоро пешниҳод мекарданд онҳо ҳамчунин ба таҳияи шаҳодатномаҳои забони русӣ омодасозии аснод барои дарёфти шаҳрвандииу я низ машғул буданд гуфта мешавад аз гумонбарон санадҳои муҳоҷиратӣ шиноснома тапончаи сабтнашуда пул ва васоити алоқаро мусодира карданд феълан боздоштшудаҳо дар ҳабси хонагӣ буда мақомоти ифзи ҳуқуқ шахсияти шарикон ва муштариёни онҳоро муайян мекунанд як марзбони тоҷик ва шарики ӯ ки барои гузаштан аз сарҳади тоҷикистону ӯзбекистон ҳақ ва ё доля мегирифтанд авф шуданд дар иттилоияи оҷонсии зидди фасод аз рӯзи бистучоруи январ омадааст ҳасан ҳидоятов афсари қушунҳои марзбонӣ дар гузаргоҳи пахтаобод бо истифода аз мансаб ба воситаи шаҳрванд муҳаммадҷон ҷураев барои гузаштани сокинон аз сарҳади тоҷикистон ба ҷумҳурии узбекистон пули муайян мегирифтааст ҳарчанд вуруд ва хуруш тариқи ин марз ройгон мебошад ҳидоятов ҳангоми гирифтани се ҳазор сомонӣ аз ҷониби кормандони оҷонсии мубориза бо фасод дар гузаргоҳи дӯстӣ дастгир шудааст оиди ҳолати мазкур нисбати ҳидоятов ва ҷураев бо моддаҳои қалобӣ ва гирифтани пора парвандаи ҷиноятӣ оғоз шуда аммо бино ба татбиқи қонуни авф парванда қатъ гардид ба сабаби боло будани нархи билити ҳавопаймо аз тоҷикистон ба русия аксар муҳоҷирон ӯзбекистонро ҳамчун кишвари транзитӣ истифода мебаранд моҳи августи соли гузашта дар пайи шикоятҳои мусофирон аз ҳақситонӣ дар гузаргоҳи фотеобод раиси бахши марзбонии гузаргоҳи мазкур ва муовинонаш аз мансаб барканор шуданд мужзани қирғиз барои рафтори ғайри варзишӣ дар қувваозмоӣ бо намояндаи тоҷикистон аз ҳаққи ширкат дар мусобиқот маҳрум гардидааст жакшилик тулейкулу аз қаҳрамонии осиё ки дар тошканд ҷараён дорад берун андохта шуд ӯ ҳангоми сабқат бо рақиби тоҷикаш хусравхон раҳимов қоидаро вайрон карда бо пой ва сараш зарба зад довари сабқат тасмим гирифт ки сурозмоиро қатъ кунад ва пирӯзиро ба мужзани тоҷикдодаву варзишгари қирғизро аз ҳаққи идомаи мубориза маҳрум намуд баъди эълони қарори довар намояндаи қирғизистон ашқ рехт хотиррасон мекунам ки дар тошканд қаҳрамонии осиё оид ба бокс байни ҷавонони то бистуду сола идома дорад тоҷикистонро дар ин мусобиқа нуздаҳ варзишгар чордаҳ мард ва панҷ зан намояндагӣ мекунанд наздикон аз ҳалокати пайи ҳами панҷ нафар аз маҷрӯҳони таркиши гази прапан дар маркази табобатии оби шифобахши шаҳри ваъдат хабар медиҳанд фоҷа шаби сеюи январи имсол ба амал омада дар натиҷаи он шаш нафар бо тақрибан навд фоизи сухтагии бадан ба бемористони рақами сеи шаҳри душанбе интиқол ёфтанд қурбониён аз бспа то панҷо сол дошта ҳама сокинони шаҳри душанбе буданд ҳоло ҳамагӣ як нафар аз ҷабрдидаҳо дар беморхона боқӣ мондааст ки вазъияти ӯ низ вазнин шавад бо гузашти се ҳафта аз ин ҳодиса мақомот расман оиди сабаби таркиш ва ҳамин гуна яке паси ҳам ҷонбохтани ин панҷ нафарро тавзеҳ надоданд кумитаи ҳолатҳои фавқулодда дар аввали моҳи январ танҳо дар бораи ба амал омадани таркиш хабар дода зикр карда буд ки ташхис нишон додааст дар таркиби оби табобатгоҳ гази прапан мавҷуд мебошад дар вилояти владимири русия дар як соли гузашта назар ба шаҳрвандони дигари хориҷи зодагони тоҷикистон бештар издивоҷ карданд дар ин муддат 86 ҳолати бастани ақди никоҳи тоҷикон сабт шудааст аз лиҳози таваллуди кӯдак низ тоҷикон пешсафт буда дар ҳудуди вилояти мазкур соли гузашта аз онҳо 38 тифл ба дунё омадааст нишондиҳандаи дигари пешсафии тоҷикон муқаррар намудани падари аст ки 85 ҳолатро ташкил додааст дар ҷои дуввум шаҳрвандони ӯзбекистон қарор гирифтанд маъмурияти вилояти владимир мегӯянд дар мавриди талоқ низ тоҷикон дар ҷои аввал буданд соли гузашта 18 оила аз ҳам ҷудо шудааст мақомоти интизомии дар санкт петербург қотилони шаҳрванди бистушашсолаи тоҷикистонро ҷустуҷуд доранд ҷасади эмомалӣ давлатовро ки ба таври ваҳшиёна кушта шудааст дирӯз дар назди фурудгоҳи пулкова дар дохили мошинаш пайдо карданд кумитаи тафтишотии русия дар робита ба ин ҳодиса бар асоси моддаи одамкуши парвандаи ҷиноӣ боз кардааст пайвандони муҳоҷири кушташуда дар суҳбат бо радиои озодӣ гуфтанд феълан ҷасади давлатов дар сардхона мебошад онҳо мегӯянд ӯ ҳамагӣ моҳи пеш барои кор ба санкт петербург омада буд бинандагони гироми дар ин қисмати барнома чун ҳамеша бароятон дар бораи қурби асори хуриҷӣ дар тоҷикистон иттилоъ медиҳам имрӯз тавре дар боло гуфтам қурби рубли русӣ бо шиддат поин рафта 1р 43 сомониву6 дирам марзиш дорад бонки милли я доллару сомониву30 дирам нарх гузоштааст як евро бошад 12 сомониву 77 дирам аст дӯстони хуби ман даҳ дақиқае ки дар ихтиёр доштем ба поён мерасад аз ҳамроҳии шумо азизон сипос гузорам ман фардо дар ҳамин барнома бо хабарҳои тозаи тоҷикистону ҷаҳон дар хизмати шумо қарор хоҳам гирифт рӯзи хуб ошта бошед азизон ва хдо нигаهбон атон